Lexus IS 250, солаш 2008. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Яъне ҳолати балонош. Дохили салон чор электропакет, центр замок, яъне оиначаҳошо управлять мекунӣ кнопочный. Коробкаш, яъне чӣ хеле ки дида истодед, автомат Титроник. Ин дута сиденьяҳои пеш обогрев мешавад. Мана, ин дута сиденьяҳои пеш обогрев мешавад. Инҷа ай борташ компютер. Ҳозир барои шумо пробегашам фаҳмида метиҳем. Ин калиташ вай будааст, стоп-старт будааст. Пробегаш 162 000 километр. Мотор 2,5, сӯзишвории бензин, расходаш 10 та ва 100 та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 818 81 38. Toyota Camry, солаш 2007. Мошин американка мебошад, европейка. Мошин европейка мебошад. Яъне намуди берунаи мошин. Яъне намуд аз қафои мошин. Ин тонировкаш то ки то моҳи августа будааст. Ин оинаҳои сиёҳ, шишаш. Ин чор электропакет дорад, коробкаш автомат Титроник, ин CD плеер, борт компютер. Пробегаш 228 000 километр. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони мошин. 90 арзон мешавад. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Боз бензин. Яъне люкам доштааст. Даташ чанд файда? Август. Мотор 2,4, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Мана, нархи мошин 90 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 3 7 75 39, 92 3 7 75 30. Toyota Corolla Verso, солаш 2006. Яъне намуди берунаи мошин, ин ҳолати балонҳои мошин. Яъне намуд аз қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ин коробкаш механик, бортош компютер, CD плеер дорад, монитор дорад, калиташ стоп-старт. Ҳай, ҳозир мебинем, пробегаши нишон диҳад. Агар хай ҳозир нишон додад, чипаш нест. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана шторкаҳои қафош. Пробегаш 257 000 километр. Мана, чӣ хеле ки дида истод. Мотор 2,2, сӯзишвории дизел. Расход чандта, ако? Расходаш чандта? Расходаш 6 литр, 6 литр ва 100 та мегардад. Мана, чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 864 22 32. Opel Astra солаш 2006. Ин ҳолати баллонои мошин, ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Дохили салон ҳозир маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, борт компютер, пробегаш 196 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чанд та ко? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 54 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 808 08 01. Opel Caravan G солаш 98. Ин комплектатсияш комфорт будааст. Дохили салонро мебинем. Дохили салон 4 электропакет. Ва инҷа коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 174 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Кондиционераш аймеко? Люка? Кондиционер надорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин люкам доштааст. Tedesco? Ин багажаш. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин. Расход чанд та? 7-8. Расходаш 7 литр, 8 литр 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 212 10 10. Nexi солаш 97. Ин намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон мебинем. Ин дохили салон 4 электропакет. Ин коробкаш механик, CD плеер, пробегаш 225 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.5, инжектор, сӯзишворӣ газ бензин. Расход чанд та го? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, кондиционераш ҳам кор мекунад. Нархи мошин 21 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 917 00 04.